салом алайкум бародарои азиз, салом алайкум кулли ҳамун одамоу нафарое ки ҳозир айни ҳол маро тамошо дорен. Иш ягон каса даъват карда нестам. Барои чӣ? Барои чӣ ки яде гап дорам, мехоҳам ки ҳам гапҳоро бугум. Фристайл айда и гапо. Ман рости гап боварӣ надоштам, ба худо боварӣ надоштам ки дар ин қадар муддати кӯтоҳ, ин қадар мисол дастгирие ки шумо маро карден, мумкин кам одамои хеле чикнана алшер мақсад кам ай одаме ки дар ин қадар муддати кӯтоҳ результати зур нишон буданд. ҳазор ман ҳозир миннатдорӣ барои шумо видео ман барои миннатдорӣ кардесам. ҳазор раҳмат ҳар яктонда 7400 чанд подписчике ки ҳаст ҳозир дар канали ман то ҳозира ҳаматонда раҳмати калон мегӯям ки дастгирӣ карден. бениҳоят миннатдорам. ҳамин хандаҳои дурӯғе ки мо мекунем ҳамаро қадр карден. видео бародарое ки вайрон мекунем хай ё байни хед исӯсо мақсад расход пасход ҳам доранд ки ҳозиража берасходаю раҳмат ки ҳамин кӯшишҳову чизои моро шумо қадр мекунед. ҳазор раҳмат калон ҳаматонда. монетизатсияи ман чанд рӯз пеш гирён шида буд. беҳад хирсан шидам ва ман уже дидам ки ман метавонам чиза карда ва чизе ки ман хостам шумо карден, чизе ки аки шумо мехоҳед ман ҳамон чиза кӯшиш карда мекунам. ҳазор раҳмат ҳаматонда. чизе ки ман хостам ин монетизатсияи ман буд. рости гап ман ҳозир дар ягон ҷо кор намекунам. даромад дар ҳамин ҳисобаи шукронаи худо хай. ҳамаша шукр мекунем. ҳазор раҳмат ҳамин бародарода ки дастгирӣ кардан. чизе ки ман хостам шумо карден ва чизе ки шумо мехоҳед иншоаллоҳ то ҷое ки зур мерасам ҳамун хоҳиши шуморо ман мекунам. бародарои азиз раҳмати калон ки ҳамин қавақт дастгирӣ кардена. ина хай бо даши боши ман кӯшиш мекунам ки чизои бо хубтар кунам. раҳмати калон бародарои худам ки дар каналошон дастгирӣ мекунанд. ралик, нави гемси, сиван, алишери, тоқи тв, манчо, аҷамсан, ҳамин акай саид, хулоса ҳамаи акай доди худо раҳмати калон клавни ҳамаи одамое ки мара дастгирӣ кардан дар чизошон фави даъватҳомон одамое ки рад накардан. ҳамин қагап гуфтанӣ будам. раҳмати калон ва чизе ки шумо мехоҳед. баъд бисёри бародарон нависесанд ки шон мисира файрод кард даъват кард наметонӣ зур намерасан намечӣ ё ки ҳамашон гуфтесаед даъват намекунӣ. ака бародарои азиз ака шаҳбоз хати хай хубу ганда мо чанд сол шид ки рафт омадем салом алайкум бародарем. ман намехоҳам ки пешаи батлиш ман инҷа даъват кунам. ягон шӯхӣ медонем ки ман шӯхиҳои туфта дорам. ягонш маъқул намешавад омада ӯ мардак батл дора ай пишти ҳамин барномаи ман ягон гапи туфта бифаҳмад дар уҷа. барои ҳамин қама оли даъватш намекунам. баъди батлиш иншоаллоҳ раҳмон даъватш мекунем. агар рад накуна ҳатман ман файродш мекунем. хати акай шаҳбоз барнома мекунам. ман комментариҳои ҳамата мехонам бародаро. хиёл накунед ки ман намехонам. ҳамаша мехонам. раҳмат ҳамон одамое ки мегӯянд гап нест ака хай хандода гап нест исӯсо. ҳамаи кӯшишҳо барои шумо. зинда бошед.